Салом алейкум дӯстон азиз, бо шумо пеҷаки просто меваҳем. Мо бо шумо бозӣ мекунем дар сервери Minecraft ва мо ҳозир бо амрикоӣ бозӣ мекунем, яъне ки бо американцо мегӯем, бо онҳо мо бозӣ мекунем ва мебинем ки мо зӯр ҳастем ё ин ки онҳо, яъне ки дар ин сервер танҳо дар ин Minecraft гӯем, танҳо ман тоҷик ҳастам, тамоми дигарҳо аз Германия, аз Америка ва аз ғайраҳо, аз ғайра ҷойҳои дигар дар ин ҷо одамҳо ҳастанд. Хайр, мо бо онҳо бозӣ мекунем ва мебинем ки зӯр мешавад ва хайр бозӣ мекунем дар Minecraft сервери HiveMC номи сервер. барои он ки мумкин шумо инро надонед, мо крават дорем, ҳама команда, мо 4 команда мебошем, мо ҳозир командаи сабз мебошем ва командаи сурух ҳаст, сабз аст, кабут аст ва зард ва 4 команда бо ҳамдигар ҷанг мекунанд ва касе ки краватро якумш кунад ҳамон мағлуб мегардад. Кравати моро ҳоло ҳеҷ кас нишкастааст ва краватро чӣ ки дидед, одамҳо, яъне ки тиммейти мо, яъне ки ёри мо онро сад кардааст. Ҳозир мо мебинем ки спид 5 эмералд будааст, яъне ки 5 то изумруд. Мо ба тарафи сентер месозем, яъне ки блокҳоро месозем ва боз ба шумо гуфта нестам ки дӯстон азиз, агар шумо хоҳед ки бо ман бозӣ кунед дар ягон сервер, пас ҳатман дар комментар нависед, ман бо шумо ба алоқа мешавем ва мо ба сервер бо ҳамдигар бозӣ мекунем, ба сервери Minecraft. дар ин ҷо изумрудҳо меафтанд ва мо аз изумрудҳо метавонем ки ба худамон меч харем ё ин ки киркил харем ё ягон чизи дигар ба худамон харем. Ба мо ҳоло якто изумруд дод ва боз мо дар ин ҷо боз ҳам мегирем. хайр, акнун ба тарафи базаамон меравем, то ки мо изумрудҳоро истифода барем. дар ҷо мо изумрудро мепартем ва боз ҳам меравем ба худамон якчандо железа ва изумрудро мегирем, то ки мо бо ҳамин аввал мо апгрейдро мекунем, яъне ки мо бояд железаро прокачат кунем, то ки мо тавонем ки бо железаро бисёртар гирем ва бисёртар ба худамон блоку меч карда ба дигар командаҳо ҳамла кунем. Ва ман мехоҳам аввал ба командаи зард, ба зард меравем, фарқаш не, ба казоме ки хоҳем меравем ва ҳоло ягон кас кравати ягон касро нашикастааст ва боз ёдовар мешавем ки танҳо ман дар ин ҷо тоҷик ҳастам, тамом, ва фикрам урус ҳам дар ин ҷо нест, танҳо амрикоиҳо, барои он ки ин сервери американцо мебошад. мо боз ҳам мегирем, то ки мо хайр боз кунем, ба худамон блок мехарем, ба худамон шоф мехарем, то ки мо равему дар сандуқ инро мепартоем, дар сандуқ железаро мепартоем, инро дар ду мемонем, дар дуюм графика ва боз меравем аллакой командаи сурхро краваташонро шикастанд ва танҳо 3 крават монд ва 4 команда ҳоло ҳам ҳаст, яъне ки сурхонро ҳеҷ кас ҳоло нашикастааст, яъне ки сурх монд тамом, якта сурх монд тамом. Ин тиммейти ман мебошад, ман қариб онро задам ва ман гуфта нестам ки тиммейтро зада намешавад. Тиммейт ин ёри худ мебошад, онро тиммейт мегӯянд ба забони русияш. ва боз ба ин ҷо меравем ва дар ин ҷо мо изумруд дорем. Дар изумруд мо метавонем ки ба худамон скоростро прокачат кунем, яъне ки скорост ин спид, яъне ки тез, яъне ки мо тезтар ҳаракат мекунем ва боз мегирем. дар ин ҷо боз мо ба худамон метавонем ки брани харем, яъне ки ба худамон ягон брани мехарем, масалан каска ё ин ки ягон чизи дигар. хайр, боз меравем. ман ба худам як нақша дорам ки ба анамон командаи сурх равам, яъне ин командаи сурх дар он ҷо ҳаст ва дар он ҷо аввал мо алмасҳоро ба худамон мегирем, барои он ки алмас ба мо хеле чизи зарурӣ мебошад ва ана ин хел блокҳои строительни блоки, автоматически строительни блоки номаш, ки мо метавонем автоматически худамон блокҳоро созем, яъне ки худамон не, мо онро сар медиҳем, худаш бошад месозад ва мо 14 то алмаз додан, яъне ки 14 то алмаз гирифтем ва мо ба ин алмазҳо ба худамон золотаро прокачат мекунем.
танҳо якто алмаз ба ман лозим аст ва мондагиашро дар сандуқ мепардем то ки мо агар вақте ки мо ҳозир ягон кас моро мекушад мо ҳама чизҳояморо гум мекунем ба ғайр аз брани яъне ки ба ғайр аз нагрудник шлем ва ғайраҳо мо чизҳояморо гум мекунем ва дар инҷо блокамон расид блокро боз мемонем ва боз ба инҷо меравем инҷо мемонем ва инҷо ба фикрам бале командаи сурх мекушад дар инҷо сурхро аллакой краваташон шикастанд дар инҷо ана худи сурх мебошад онро мезанем ба фикрам он аллакой аз бозӣ баромад аммо скинаш истодааст ва онро мо мезанем ва боз ба худамон якчандто блок мехӯрем то ки ба дигар командаҳо рафта онҳоро шиканем ба худамон кирка ва тапор харидем то ки мо тавонем ки дигарҳоро шиканем ва дӯстони азиз ин мумкин ман боидам барои он ки дар инҷо одамҳои эксперт гӯем профиҳо ҳастанд мо наметавонем ки онҳоро шикастем хайр боз мо худамон мебинем дар инҷо ҳозир мо мебинем зард онҳо ба фикрам форт сохта шудаанд форт ин мумкин шумо донед агар надонед ин форт як баъзаншонро калон карда шудаанд яъне ки онҳо ба худашон форт сохта шудаанд хел баъзаншонро дар инҷо мо зардро мебинем зардро мезанем хайр мебинем ки мезанем мо бурдем ва дар инҷо боз тимейтҳои дигараш омад мо наметавонем ки онҳоро шикастем ба он ки онҳо ду нафар мебошанд ва инро маҳкам мекунем не хайр чикел ки шумо дидед ман боидонам ва ҳоло давом дорад чунки мо боз пайдо мешавем ба баъзеи худамон ин як бор не вақте ки кравати моро мешкананд мо дар он вақт наметавонем ки пайдо шавем хайр ба худамон блок мехӯрем ба худамон меч мехӯрем яъне шофи аллакой оҳнин гӯем шофе ки бо 10 голд бо 10 золота мо онро харидем ва ман аз шумо бахшиш мепурсам агар шумо дар комментария ё дар яконҷо нависед ки чаро ту русига мезанӣ яъне ки шоф неву меч мегӯӣ ё ин ки хайр ягон чизи дигар житил неву одам неву житили хайр ин барои он ки дӯстони азиз переводи онҳо хеле камтар душвор аст аз ҳамин сабаб ман ин хел мегӯям масалан алмаз мегӯям ё ин ки изумруд ягон чизи дигар блок мегӯям хайр ҳамин хел аст ба фикрам ки шумо маро мефаҳмед ва боз мо давом медиҳем аллакой мо тақрибан 8 дақиқа бозӣ карда истодем дар бозии майнкрафт дар сервер ва ҳоло ба ғайр аз 3 команда дигар команда намондааст яъне ки 4 команда буд як командаро задам боз мо ба тарафи зард меравем то ки зардро ҳатман бояд шиканем ба ман фарқ надорад вақте ки ман мемурам ё ягон чизи дигар главне ҳамоне ки мо краватро шиканем ҳозир мо ба тарафи зардҳо меравем аз командаи сурх ба зард меравем командаи мо сабз аст ман ба шумо як бор дигар гуфтанӣ ҳастам ана ин зард мебошад онҳо ба худашон ҳолоам форро сохта истоданд ман нақша дорам ки ба боло равам чунки кар ҳозир ба боло меравем барои он ки агар мо аз боло ҳамла кунем онҳо ба мо ягон кор карда наметавонанд ба ман ягон кор карда наметавонанд агар онҳо лук дошта бошанд моро метавонанд гизананд аммо ба фикрам лук надорам барои он ки онҳо форс ба фикрам онҳо мисли ман ягон ютубер ҳастам дар ютуб ҳаст бисёри видеоҳое ки строим форт домаш хайр форт бо онҳо сохта истоданд хайр мо онҳоро ютубашонро хайр провал мекунем ба инҷо мо меистем то ки онҳо резанд ва онҳо форти худро давом дода истоданд сохтани он мо остак дар инҷо меояму ва мепарем сраза онро мекунем ва ана тамом аллакои дӯстони азиз чӣ ки дестудем мо онҳоро шикастем ва бояд аз инҷо гурезем ба фикрам онҳо маро надиданд маро диданд не боз афтидем хайр ҳеҷ гап не барои он ки мо команда мо 3 нафар против 5 нафар 4 нафар зардҳо ё 5 нафар зардҳо ҳастем хайр мо боз бояд дидем ин ягон ҷои бадӣ надорад барои он ки мо яъне ки буридем командаи зардро ва мумкин онҳо оянду онҳо вақте ки мо зардҳоро мекушем онҳо дигар наметавонанд ки пайдо шаванд бар бозӣ хайр мо боз давом медиҳем
ба фикрам шумо ягон бор ба Minecraft сервер боз кардагӣ ҳастед ё ин ки бо дӯстонатон боз кардагӣ ҳастед. Агар ки хоҳед ки бо ман боз кунед, боз такрор мекунам, ба комментар нависед, ман ҳатман бо шумо ба алоқа мешавем ва боз мо ба серверҳои гуногун боз мекунем. Ва якто изумруд дар инҷо боз яктои дигар дуто шуд. Ба фикрам дар инҷо дутои дигар ҳаст, 4 мешавад. Хайр 4 шуд. Дар инҷо боз чика ки дидед дар тарафи дасти чапи ман, мана дар тарафи дасти чапи ман онҳо боз форти худро давом додисонанд. Ман ҳамена онҳо мурдан, яъне ки боз ҳам фортро сохта истоданд. Дар инҷо моро каломаш таъқиб мекунад. Ба фикрам моро мехоҳад занад. Ане ӯ ба кабуд буд. Бале, командаи кабуд буд. Ӯ ба тарафи худ рафт ва боз мо давом медиҳем, инҷо медавем то ки моро ҳеҷ кас назанад. Агар ба шумо як лайфхаки, агар анамин хел мисли ман давида пробелро зер карда ё нимишро зер карда блокро созед, шумо метавонед ки тезтар давед. Ин як лайфхак мебошад. Хайр, боз ба худамон ягон чиз мехӯрем. Ман алкой ба худам меч кардам, мечи алмазни. Хайр, мо давом медиҳем. Дӯстон, ман камтар видеоро куштам ва аз нав видеоро модам, то ки шумо зикр нашавед. Аз ҳамин сабаб ман ба командаи кабуд ҳозир меравам, ҳамла мекунам ва ба шумо аз шумо бахшиш мепурсам. Ман видеоро камтар буридам, то ки хайр видеоро аввал куштам, баъдан сар додам, то ки шумо онқадар зикр нашавед. Хайр, мо боз мекунем. Мо дар командаи кабуд мебошем ва ба фикрам кабудҳоро метавонем ки ҳозир мо шикаст диҳем. Ба фикрам дар онҷо мепарем, то ки онҳоро шикаст диҳем. Не, онҳо бо обсидиан. Ба фикрам шумо медонед ки обсидиан чист. Обсидианро шикастан хеле душвор аст ва бо ёрии алмазни кирка онро метавонем кушиш кунем, аммо дар инҷо рӯз мешавем, то ки онҳо моро набинанд ва мо давом медиҳем. Хайр, мебароем остак мебарем, то ки моро ҳеҷ кас набинад. Ва мо алмазни кирка лозим аст. Барои он ки алмазни киркаро харем, аз ҳама ҷо онҳо ба худашон обсидиан сохтанд. Мо аз инҷо мегурезем, то ки онҳо моро дида накушанд ва ба тарафи базаи худамон меравем, то ки натавонанд моро кушанд. Онҳо ба худашон лук доранд, стрела доранд, аммо мо онро ҳоло дорем, аммо прокачат кардагӣ нестем. Хайр, ба инҷо меравем ба базаи худамон. Баъзеи худамон аллакои тимейти мо хеле хуб онро сохтанд. Ба худамон ҳозир мо киркаро мехарем. Дуто лозим аст, тамом. Киркаро ба худамон мехарем, то ки онҳоро тавонем ки мағлуб кунем. Барои киркаро хардем, мо онро бояд прокачат кунем. Хайр, ба худамон мегирем як чандтои дигар. Ане, бояд 5 то дигар мегирем, барои он ки мечи худамонро ҳам прокачат кунем. Медавем ба тарафи центр, то ки мечамонро прокачат кунем. Хайр, анин хеле мегирам. Ман камтар хато гирифтам, барои он ки 5 то барои меч лозим аст ва 1 то барои кирка лозим аст, ки мо онро камтар прокачат кунем, яъне ки эффективносташро баланд кунем. Ва дар инҷо голем истодааст. Големи ин ба фикрам големи кабуд мебошад. Хайр, дар инҷо мегирем, мо мечамонро прокачат мекунем. дар 5 то изумруд ва 1 то дар инҷо тимейти дигар аст. Мо онро ба фикрам метавонем ки занем. Хайр, ба онро мезанем. мо дотамонсем. Зард буд. Охирон зард буд гӯям мешавад, барои он ки охирон зард буд ва мечи он ҳам прокачат кардагӣ буд. Хайр, мо давом медиҳем, ба худ изумрудҳоро гирем ва баз тарафи командаи худро меравем. Голем аз пушти ман омада истодааст. Хайр, ба инҷо меравем. Ба фикрам голем инҷо омада наметавонад. ва ба тарафи командаи худ омадем. Дар инҷо якчандто меч аст, якчандто чизҳое ки ба мо лозим нест. Хайр, инро мегирему ба ҳамон инвертори худамон мемонем ва ба дӯстамон инро медиҳем, то ки дӯстамон камтар ба худаш ягон чизро гирад. Барои ки дӯсти ман ягонто алмазник нест. Танҳо ман қариб фул алмазник мебошам, дигарон бошам фул алмазник нестанд. Ман фақат ба ножи надорам ки фул алмазник шавам, аммо дигар тимейти мо дорад. Хайр, мо давом медиҳем.
ба худамон хайр боз мо якчандто чизҳо мегирем то ки мо тавонем ки онҳоро мағлуб кунем. Ба худамон метавонем ки мо анеки лавошкоро гирем. Лавошко 10 то 15 то 20 то яъне ки алмаз дар ин ҷо буд гум шуд. Хайр ба фикрам алмазро дӯсти мо гирифт ва ба фикри ман ки мо мебурем дӯстони азиз, барои он ки танҳо ду командамон Кабут ва Савс, яъне ки мо ва тиммейти дигари командаи дигари мо, яъне ки соперники мо монданд ва хайр мебинем. ба ман ин хайр камтар мисли фахр аст ки ман аллакой якчанд дақиқа бо онҳо боз карда истодам ва дар Майнкрафт боз карда истодам ва зинда ҳастам ҳоло ва командаи моро аллакой шикастанд. яъне ки кравати моро аллакой шикастанд. Мо медавем ба ин ҷо то ки кравати онҳоро шиканем. зуд медавем. Ба фикрам метавонем ки дар ин ҷо лавошка монда буд, чикали ки мо лавошкаро монда будем ба худамон. дар ин ҷо инро маҳкам мекунем то ки ҳеҷ кас натавонад ки маро хайр бинад. дар ин ҷо боз мекунем то ки командаи Кабудро шиканем. кравати онҳоро шикастем. мо аз ин ҷо мебарем то ки ҳеҷ кас моро назанад ва ба фикрам ки дар ин ҷо мо онро аз ин ҷо мегурезем то ки он метавонад ки моро занад ва анхел мегурезем то ки тезтар ҳаракат кунем ва ба тарафи командаи худ меравем. ба фикрам 2 бар 3 мо, яъне ки 2 то як то тиммейти ман монд, яъне ки 2 то Сабс ва 3 то Кабут монданд. хайр мо давом медиҳем. ин ҷоро маҳкам кардан намедонам аз сабаби чӣ. хайр инро мо мекушем. дар ин ҷо тиммейти мо истодааст. ба фикрам тиммейти мо кор мекунад. ӯ тарсида истодааст ба фикри ман. хайр тиммейтаморо камтар ором мекунем ва мо ба ҷанг меравем. хайр дӯстон, дар ин ҷо мо чизҳоро мепартем, чизҳое ки ба мо лозим нест онро мепартем ва дар ин ҷо аллакой омодан тез аз ин ҷо мегурезем то ки онҳо моро назананд ва тиммейтаморо мепартем. хайр тиммейтам ба фикрам камтар лакат карда истодааст, яъне ки интернеташ ба фикрам саат кор накарда истодааст. мо мебинем ки чанд кас мондем. 2 бар 2, яъне ки ӯ як нафарро зад. 2 кас мондем дӯстони азиз. 2 ба 2. ба фикрам ки онро аллакой куштам. бале, танҳо ман мондам, яъне ки 1 ба 2 бозӣ карда истодем. танҳо ман бо 2 то соперники ман. ба фикрам ки ман бой метиҳам, барои он ки худтон фикр кунед. 2 то алмасинг ки фул алмасинг, ман бошам фул алмасинг нестам. хайр ба ин ҷо месозем, строим месозем то ки ба сентр равем. аз сентр якчандто изумруд гирем ва мечамонро прокачат кунем. ба фикрам онҳо маро бо стрела намезананд. ба фикрам не онҳо ба тарафи ман омода истоданд. ба тарафи ман яктоаш стрела, не фейербол, огненный шар. хайр бо фейербол моро зада истоданд. онро мо мезанем ва дӯстони азиз, ӯ фул алмасик аст. ба фикрам ӯ моро мезанад ва не ки мо онро зада мегирем. мумкин тавонем онро зада ва не хайр бой додем. дар ин ҷо мо бо охир мерафтанем. агар ин видео ба шумо махуш боша, пас ҳатман лайк монед ва дар канали мо омода шавед. бо шумо будам ман Феҷи Кибросеве. хайр, то бозидид.